салом дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу баланд бошед. Рости дар кор ҳастам. ҳозир бобо Исроил занг задам ки рӯз панҷшанбе, худо хато рӯзи душанбе, сешанбе иншоалло бурой ҷамъ мекунанд. рӯзи сешанбе иншоалло равон мекунанд. вақта ғанимат доред дӯстои азиз. шанбе, якшанбе бобо Исроил занг занед, вихатной ба борот матиед иншоалло. бобо Исроил рӯзи сешанбе алохат ба роҳ мебироям аз шаҳри Екатеринбург ба ҷумҳурии Тоҷикистон. ватани азизамон аз Хоҷанд сар карда то пойтахти азизамон шаҳри Душанбе, инчунин ноҳияи айни тамоми деҳаҳояш боло аз пас руд сар карда ин тараф Сангистону, Зосиму, Путихону, тамомини гузари Боду, Фатмеву, тамоми деҳаҳои ноҳияи айни Хушекар, Варзи Манору, Дардар, Зеробод, Искодар то дашти Қозия. бародари азизамон Умедвиро дар дашти Қозия ҳастанд. салому алайкум. агар моро мебинед дӯстои азиз, наморо лайк монед, пайдалиса кунед. дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. вақтро ғанимат донед. аз ҳама чизи қимат ин вақт аст. вақти худро беҳуда сарф накунед. чизҳои даркорӣ, таҷҳизотҳои даркорӣ дар зиндагия гирифта дар ин ҷо роҳӣ кунед. аз холодильник сар карда стиральная машина, тамоми чизе гиред роҳӣ кунед. то дегу коса агар аз дастон фрома, тамоми чиза роҳӣ кунед. инчунин ногуфта намода як касе мо 24 соат кор мекунанд. дар хизмати шумо ҳастем. номерои ман дар зери навор мешавад. 8932 115 97 97. дуогӯи ватан модар бошед.